Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат, бародарони азиз. Як бародар омад, оптом ҳамаша харид. Аз ҳаматон маъзарат. Ин бо ҳамаш мехорали. Бародарои, ҳамат бахшиш. Надорем форма, либос надорем, кроссовки надорем. Ӯ дина сари видеоина видеоира ки паруфтем, ҷош наомадак. Инҷа я мардак ҳамаша харид. Узри зиёд. Мақсад, корхона менахелед, аймоам хафа нашен, иншолло, ки мефаҳмед мора. Ҳамин хотир мо ин видеора кардем. Ин ҳамиҷа дина дидем, полный полка буд, либосҳо буданд. Ин ҳозир маҳкам кардем, ҳамаша бор мекунем, роҳӣ мекунем шаҳри Кастрама. Ҳазор бахшиш, бародарҷоно, фурӯхтем шуд. Бихай, барои ҳиҷома метунем, иншолло, биёнем. Барои бародар харид. Ҷазакумуллоҳ хайр каждому из вас. Касе ки, мисол бигирем, бигем, тарафдорӣ карден, омаден, натонистем ки, мисол бигирем, ҳамин чиза чӣ карда. Аз ҳаматон маъзарат. Иншоллоҳ, бо дуо бошен, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбонтон боша. Фи амониллоҳ. Ассалому алайкум. Битонед ҳам видеоро бирасонед, то ин ки ман видеоро кур кардам ютуб, ки масалан, на ҳаҷ касад бирем, ав як каса чиз дар кор боша, иншоллоҳ, ҳастам.